14 феврал шуда, як дона гул чия? Ту нахоҳ як гула мада подарка накунӣ? Хаб ку я минут. Майли, тамом, ман хаб мекунам ина. Охи, ура биуда телефон подарка кадестай. Ту чӣ? Хай, боя ёхи айфонаш метама чи ёхи сундоре гирифте арӯс да телефон подарка ка ёхи. Ӯ ранги боё неста, камбағала, просто меҳнат кадаге, харидагие. Ту як дона гула натонистӣ када. Хот-дог мехӯрем. Ман қати ту хот-дог бихӯрам? Қати ту? Тамом, тамом, намехӯрем, тамом. Рафтем. Дусайскага буд. Э, биёй ами боғ бирем, ма да ами боғ маъқул нашӣ. Ура биҳа, ҳамун бача да дугонаи ҳамун арӯсаш телефон подарка кадеста. Ту чӣ? Ҳозир бе. И айфонро метавонӣ рӯзои хуб да истифода барӣ, мақсад даимат. Иҷа биё, иҷа биё, хаб ки я минут, акатай сару табил мона, иҷа биё. Чилҷа? Э, ма безори ту, безори айфонҳо чи девлам кагяй. Буги, дӯста, ира ҳечи наген. Вы такой, шумо иқа романтикен, телефон подарка карден. Романтика. Бахшиш, шафаҷон, ва ё победителои гифи ман айфон бридан, ҳамо айфоношонро тақсим кардистам. Диди, айги победитель телефон брида, телефони ҳаморо дода, телефон харида, романтикаи таре. Просто ту худат без фикр ки ябор. Мен бири трам гиф кунӣ.